салом дӯстон, мо бозам бо тозатарин хабарҳои футболи ҷаҳонӣ бо шумоем. Ин дафъа бо хурсандӣ аз гузариши футболбози навбатии тоҷик ба Аврупо мегӯем. Расман маълум гардид ки бозингари мунтахаби Тоҷикистон Алиҷони Айнӣ ба чемпионати Гурҷистон рафт ва аз ин пас бо футболбози дигари тоҷик Меҳрубон Каримов ҳамдаста мешавад. дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. лидери премер-лигаи Англия Ливерпул ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Манчестер Сити баъди 4-4 дар Лондон кӯшиш мекунад дар Этиҳад Челсиро шикаст диҳад. Барселона барои 3 хол гирифтан ба меҳмонӣ Селта меравад. Реал Мадриди мағлубнашаванда қувваи худро бо Райо Великано месанҷад. чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Алиҷони Айнии 19 сола то ин дам аз дастаи Краснодар дар Истиқлол дар иҷора буд. бозингаре ки аз рӯи версияи трансфермаркет 150 000 евро нақд дорад, дар ҷоми Осиё дар Қатар ҳам чанд дақиқа дар майдон аз худ дарак дод. мумкин он дақиқаҳои бозӣ муқобили Урдун барояш арзишманду тақдирсоз дар роҳи рафтан ба Аврупо гардиданд. акнун баъди рафтани Алиҷон дар дивизиони олии Гурҷистон 4 бозингари ҷавон аз Тоҷикистон баромад мекунад. Меҳрубон Каримов дар Самгуралӣ, Алишер Шукуров дар Динамои Тифлис, Муродали Акназаров дар Сантредия ва Алиҷони Айнӣ дар Самгуралӣ. чӣ тавре бисёриҳо мегӯянд чемпионати Гурҷистон сарчашмаи асосии рушд барои бозингарони ҷавон аст. мисоли тоза метавонад худи Хвича Кварацхелия аз Динамои Тифлис бошад ки то Наполи расиду лақаби Кварадон ҳам гирифт. хулоса зиёд шудани бозингарони ҷавони тоҷик дар чемпионатҳои пурқуввати наздик ба еврофутболи қавӣ шоистаи таҳсину манбаи ифтихор аст. бошад ки тоҷикони мо дар Гурҷистонам ба мисли украиниҳо дар Жирона муваффақ бошанд. ин ҳам метавонад диққат ба бозингарони моро бештар кунаду мо ҳам як рӯзе метавонем лунини худӣ дар Реал дошта бошем. шодии футболии Гурҷистону Тоҷикистон агар аз трансфери футболбозони ҷавон аст, дастаи Месси дучори мотами калон шуд. ба гуфти расонаҳо Интер Майамиро зарур аст фавран тавли маошро сабук намоянд, зеро пули вазнин ва бедардимиёне ки асосан Месси мегирад ҳам миёни Бекхемро шикасту ҳам ба иқтисоди амрикои бузург халал ворид кард. чӣ тавре маҷалаи Атлетик менависад, бошгоҳи амрикоиро зарур аст дар кӯтоҳтарин муддат даромади иловагӣ пайдо намояд ва масрафи маошро ҳам кам кунад. ин маънои онро дорад ки ё маоши бозингарони Гарени кам карда шавад, ё умуман футболбозоне ки зиёд пул мегиранд аз даста ҷавоб дода шаванд. соли 2023 ҳадди ниҳоии маош дар MLS $521 миллион ташкил медод ва ин ҳам баъди омадани Месси ва дӯстонаш. акнун Интер Майамиро зарур аст ки як-ду бозингар фурӯшад то ба қоидаҳо мутобиқ шавад. ба гуфти профсоюзи бозингарони MLS маоши танҳо як худи Месси дар Интер Майами солона $20 миллион рекордӣ аст. ин ҳам бо вуҷуди ҳамаи бонусҳо. беназардошти ин маоши асосии бозингар $12 миллион ташкил медиҳад. вале чӣ тавре яке аз моликони Интер Майами Хорхе Мас мегӯяд, бо ҳисоб кардани шартномаи рекламавӣ Месси ҳарсола метавонад то $50-60 миллион кор кунад. дар ҷои дуюм аз рӯи маош Лоренсо Инсини аз Торонто бо $15 миллион маоши солона буда, Ҷердан Шакирӣ аз Чикаго бо $8 миллион пули солона дар ҷои сеюм аст. ҳамин тавр аз рӯи қоидаи нав буҷети максималии ҳар дастаи MLS набояд аз $5 миллион зиёд бошад. Интер Майамиро зарур аст ки то 20 феврал ба қоида дуруст шавад. ба гуфти Атлетик даста аз Флорида бояд ё даромади иловагӣ пайдо кунад ё чанд бозингар ҷавоб диҳад. мавсими гузашта дар Интер 10 нафар маоши аз нормаи дар қоидаи нав гуфташуда пули зиёдтар мегирифтанд. 3 нафари онҳо аз рӯи қоидаи Бекхем омаданд ва ба онҳо ин қоида дахл надорад, яъне аз рӯи қоидаи лига 3 бозингар аз 20 нафар бояд маоши зиёд ҳам гиранд. ҳеҷ гап нест. инҳо Месси, Серхио Бускетс ва Григоре мебошад. боз 2 нафари дигар Жозеф Мартинес ва Леандро Пирес аз даста рафтанд. акнун 5 нафари дигар аз ҷумлаи Луис Суарес монданд ки бояд ё маош кам кунанд ё ба хубӣ аз даста раванд. вале агар Григори бразилӣ равад, ҷои Суарес кушод мешавад. хулос ки то 20 феврал дастаи Месси бояд бо ҳар роҳе набошад проблемаро ҳал кунад.
дар Реали Мадрид бошанд на парвои қоидаи МЛС доранд ва на фикри ферплеи молиявӣ мекунанд. Ба гуфти нашрияи Кадена Сер, дастаи Флорентина Перес ин тобистон Мбапперо меорад ва тобистони дигар ба Холланд ҷома мепӯшонад. Дастаи шоҳона бо ин кор овардани Роналдо ва Какаро ба якбурагӣ такрор мекунад. Бовар кунед, агар чунин шавад, як хел дастҳо ба таври автоматӣ пешакӣ аз бозӣ бо Реал ба даҳшат меафтанд. Аз як ҷониб худи бозингарон ҳам ба Реал рафтан мехоҳанд, зеро бо Ситию Париж на тӯби тиллоӣ ба даст омаду на ҷоизаи зебес. Месси бошад дар дами пирӣ имрӯзию пагоҳ беҳтарин бозингари Африқо мешавад. Аз ин ро агар бозингарон ба Мадрид биёянд, гапу кор ҳам тамоман дигар мешавад, зеро Роналдо ҳам тӯбҳояшро назди бобои Перес ҷамъ карда буд. Инҷо бо як тир се нишон мешавад. Кор ҳам ба фоидаи даста аст ва ҳам ба манфиати бозингарон. Ҳамчунин бозорҳои рекламавӣ ҳам якҷо ба Мадрид меоянд. Хулоса, Мадрид ситораборону бухгалтери Реал дар сумҳисобкунӣ саргардон мешавад. вале қоидаи ферплеи молиявӣ аз низои маоши максималӣ агар дастҳои ба мисоли ПСЖ ва Ситиро зарар расонида натавонад, дастҳои андак-мандак ба мисоли Вулверхемптонро он ба пуррагӣ пачақ мекунад. Масалан, Вулверхемптон ин навбат аз барои эҳсоси фишор аз ҷониби ферплеи молиявӣ маҷбур аст ки бозингараш Педро Неторо фурӯшад. Ин бозингари португалӣ 23 сола аз соли 2019 дар сафи гургон аст ва аллакай дар 102 бозӣ 10 гол дорад. Тарбиятгирандаи Брага аввал Латсио бо нархи 11 миллион евро дар соли 2019 харид ва худи ҳамон сол бо арзиши 17 миллион ба Вулверхемптон фурӯхт. Акнун бошад нетто 60 миллион евро нарх дошта, аз барояш Ливерпул ва Арсенал дар шикоранд. Хулоса, бозингари мунтахаби Португалия тобистон метавонад соҳиби дастаи пурқувваттаре шавад. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.